шӯрои уламои маркази исломӣ ягона ниҳоди содиркунандаи фатво дар тоҷикистон дар 3 моҳи охир ба 22 зани тоҷик хатти талоқ додааст. Ин занҳо солҳои тӯлонӣ бо шавҳарони худ зиндагӣ якҷоя надошта қонунӣ ҷудо шуданд, вале бо сабабҳои гуногун мард аз додани талоқи исломӣ ба ҳамсараш худдорӣ кардааст. Беталоқи шаръӣ роҳи зан барои зиндагии нав ва издивоҷ дубора баста аст, мегӯянд рӯҳониёни тоҷик. ҳарчанд тоҷикистон давлати дунявист, таъсири ин дастури шаръӣ якҷо бо одатҳои мардумӣ қавӣ мондааст. ҷамолиддин хомӯшӣ, сардори шуъбаи фатвои шӯрои уламои маркази исломии тоҷикистон, мегӯяд чанд зан аризае доранд ки барои содир кардани фатво дар дасти баррасӣ аст ва дар 3 моҳи охир беш аз 20 зан чунин фатворо гирифтаанд. шӯрои уламо дар ҳоли фатвои талоқ ба занро медиҳад ки ҳамсараш беш аз 4 сол бо ӯ зиндагӣ надорад ва умеди зиндагӣ дар оянда дигар аз байн рафтааст. Барои талаби фатвои талоқ зан бояд 2 шоҳид, шаҳодатномаи бекор шудани никоҳи давлатӣ ва маълумотнома аз ҷойзист дар бораи надоштани шавҳарро биёрад. шоҳидон гувоҳӣ медиҳанд ки дар ҳақиқат шавҳари ҳамин зан зиёда аз 4 сол боз бо ӯ зиндагӣ надорад ва ҳеҷ кӯмак намекунад. Пас аз тафтиши ин ҳолатҳо шӯрои уламо фатво содир мекунад, гуфт ӯ. ҷомеашиносони тоҷик мегӯянд бисёре аз занҳои тоҷик ки ба шавҳар аз нигоҳи молӣ пойбанданд, талоқро охири дунё медонанд. марди тоҷик ҳам ба гуфтаи ӯ як ғурури нозарур дорад ва намехоҳад пас аз ӯ занашро касе дигар бигирад.